солҳои охир хонандагону илмомӯзон дар ноҳияи Данғара аз шароити хуб баҳравар гардида, ҷиҳати соҳибкасб гаштан аз таҷрибаи ғании омӯзгорон ва техникаи муосири соҳавӣ истифода мебаранд. Натиҷа ҳамин аст ки аз аввали соли 2020 то имрӯз хонандагони ноҳияи Данғара дар олимпиадаҳои гуногун иштирок карда, сазовори 72 ҷойи ифтихорӣ гашта, 17 медали тилло, 16 медали нуқра ва 39 медали биринҷӣ ба даст оварданд. мавриди зикр аст ки дар ноҳияи Данғара 83 муассисаи таълимӣ фаъолият менамояд ки дар онҳо 2031 нафар омӯзгор ба таълиму тарбияи 38535 нафар хонанда машғул ҳастанд. дар фаъолияти педагогии хеш сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллатро сармашқи хори худ намуда баҳри он кӯшиш мекунем ки хонандагонро дар рӯяи баланди меҳанпарастӣ, худшиносӣ, меҳнатдӯстӣ тарбия намоем. таваҷҷӯҳи беандозаи пешвои муаззами миллат ба соҳаи маориф ниҳоят зиёд аст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки имрӯзҳо дар тамоми манотиқи кишвар таъсиси муассисаҳои нави замонавӣ бо тамоми таҷҳиzoти нави технологияи иттилоотӣ муҷаҳҳазонидашуда барои хонандагон муҳайё гардидааст. ин мо омӯзгоронро рӯбаланд гардонида кӯшиш мекунем ки боз ҳам ба хонандагон донишҳои нави замонавиро омӯзонем. дар доираи ҷашнҳои миллӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорону шахсони саховатпеша дар ноҳия 14 муассисаи таълимӣ барои дар ду баст ба таълиму тарбия фаро гирифтани 8672 нафар хонанда сохта ба истифода дода шуда, бунёди 19 иншооти дигар идома дорад. ҳамчунин дар ин росто таъмиру тармим ва мустаҳкамсозии заминаи моддию техникии муассисаҳои таълимӣ дар ноҳия рушд кард. дар самти компютеркунонии муассисаҳо низ дастовардҳо беназир буда, баҳри омӯзиши илмҳои дақиқ, забонҳои русӣ ва англисӣ дар асоси барномаҳои давлатӣ, аз ҷумла барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2015-2020 фаъолият ба роҳ монда шудааст. дар партави сиёсати дурандешона ва хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, назорати аз худкунии донишҳои замонавӣ пурзур гардонида шуд. ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин боиси тавсеяи тафаккури техникии насли наврас солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф эълон карда шуд. ман ҳамчун омӯзгори ҷавон шогирдонро дар рӯҳияи донишомӯзӣ ва хондани китобҳои бадеиву илмӣ ташвиқ намуда, дар масири ватандӯстиву ватансозӣ саҳми худро мегузорам. солҳои охир бо пуштибонӣ аз сиёсати дурбинона ва иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, таъмир, сохтмон ва ифтитоҳи иншооти соҳаи маориф марҳила ба марҳила сурат мегирад. соҳаи маориф яке аз соҳаи афзалиятноки ҷамъият ба ҳисоб рафта ҳамарӯза зери таваҷҷӯҳи роҳбари давлат қарор дорад. ба ибораи дигар, маориф ин системаи таҳсилот, таълим ва тарбия мебошад. умуман маърифати ҷомеаро ба танзим медарорад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Себистон 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, 1 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 1 кӯдакистон фаъолият менамояд ки дар он 185 нафар омӯзгорон ба таълим ва тарбия 3293 нафар хонанда машғул мебошанд. саҳмгузории фаъолонаи соҳибкорон, мавриди истифода қарор гирифтани муассисаҳои нави таълимӣ ва беҳтар шудани шароити таълим, ҳавасмандии насли наврасро барои омӯзиши илму ҳунарҳои муосир бештар намудааст. мо ҷавонон ҳамчун пайравони пешвои миллат бо пайравӣ аз сиёсати пешгирифтаи хиратмандонаи сарвари хеш рӯҳу илҳоми тоза гирифта кӯшиш менамоем ки оянда ҳамчун мутахассисони арзанда дар соҳаҳои гуногун гардида ба мисли заноне ки дар асл зананду мардонавор ба халқу миллат хизмат намуда истодаанд бошем. мо ҷавонон ба пешвои миллат барои ғамхориҳои пайваста, дастгириҳои моддиву маънавӣ ва рангоранг гузаштани ҳаёти ҷавонии пур аз шодиву нишод ва дӯстиву якдилӣ изҳори сипос менамоем. мо шукрона аз он дорем ки дар чунин давлати ободу осоишта умр ба сар бурда истодаем ва имрӯз мо шоҳиди он ҳастем ки дар ноҳияи мо тамоми шароитҳо муҳайё мебошад барои ҷавонон. хуррамии мо ҷавонон аз сафои давлат аст. давлати мо пойдор аст, пойтахти ваҳдат аст. ҳарчи мо бар даст дориму мушарраф гаштаем
аз вуҷуди сарвари мо пешвои миллат аст. ҷавобан дар ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ зери сиёсати хиратмандонаашон ваъда медиҳем ки дар оянда кору фаъолият намуда як нерӯи дар оянда барои пешрафти ҷомеаи имрӯза хоҳем буд. бо ташаббуси сарвари давлат дар ноҳияи Данғара низ иншоотҳои ҳаётан муҳим, аз он ҷумла иншоотҳои соҳаи маориф қомат афрохтанд, ки пеш аз ҳама барои мо насли ҷавон шароити хуби таҳсилро фароҳам меоранд. аз ин ҳама имкониятҳо истифода бурда мо ҷавонон сабақҳои истиқлолиятро хуб омӯхта кӯшиш мекунем ки таърихи фарҳанги миллати тоҷикро баланд бардошта дар гулгулшукуфои ватани азизамон саҳми арзанда дошта бошем. бо мақсади ҳифзи солимии аҳолӣ ва пешрафти ҷомеа дар ноҳияи Данғара 80 муассисаи тандурустии давлатӣ аз ҷумла 4 муассисаи сохтори госпиталӣ, 1 адад клиникаи ҷумҳуриявӣ, 61 муассисаи сохтори кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ фаъолият дорад. ба сокинони ноҳияи Данғара 156 нафар табиб ва 1495 нафар корманди миёнаи соҳа хизмати тиббӣ мерасонанд. сипосу миннатдории табибони ноҳияи Данғара ва кормандони соҳаи тандурустиро ба пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонданиям, ки бо дастгирии ин шахси бузург соҳаи тандурустии ноҳияи Данғара пешравӣ дида мешавад, чӣ дар сатҳи кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ, чӣ дар сатҳи табобати госпиталӣ ва ташхиси табобатӣ пешравӣ дида мешавад. он марказҳои саломатии деҳотӣ ва бонгоҳҳои саломатӣ ки дар деҳотҳои дуртарини ноҳия буданд, бо дастгирии ин шахси бузург ва мардони саховатманди ноҳия аз насозӣ карда бо таҷҳизотҳои нави замонавӣ ба истифода дода шуда истодаанд. ва аз номи ҳамаи табибони ноҳияи Данғара ваъда доданиям ки ҳамаи кӯшишу ғайрати худамонро барои солимии халқи ноҳияи Данғара ва мизоҷоне ки аз дигар шаҳру ноҳияҳо меянд мо мерасонем. давоми солҳои охир бо ҷалби сармояи мустақиму аз тарафи соҳибкорон дар ноҳияи Данғара даҳҳо муассисаи тиббӣ мавриди истифода қарор гирифта барои ташхису табобати аҳолӣ имкониятҳо беҳтар шуданд. айни замон муассисаҳои тандурустии ноҳия дорои имкони васеъ барои ташхису табобати беморон мебошад ва дар шӯъбаҳои бемориҳои дил, бемориҳои узвҳои дарунаи калонсолон ва наврасон, шӯъбаи пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон, шӯъбаи ҷарроҳии калонсолон, шӯъбаи ҷарроҳии кӯдакона ва урологӣ, шӯъбаи бемориҳои амрози занона, шӯъбаи таваллуд, шӯъбаи наҷот ва баъди ҷарроҳӣ нуқтаи шикастабандӣ аз ҷумлаи онҳо мебошад. беморон бо назардошти муроҷиат ташхис ва бистарӣ карда мешаванд. шумораи бештари кормандонро ҷавонон ташкил медиҳад ва ҳамарӯза ба мардум тибқи ӯҳдадориҳо хизмати тиббӣ мерасонанд. қабул ва ташхису табобати беморон бо истифода аз таҷрибаи ғанӣ сурат мегирад ва дар минбаъда низ хизмати баланди тиббӣ расонидан ба мардум аз ҳадафҳои аслии ҳайати кормандони муассисаҳои тандурустии ин ноҳияи мамлакат ба ҳисоб меравад. мо занҳои ноҳияи Данғара дар баробари мардҳон дар соҳаи тандурустӣ кор карда истодаем. ҳадафи мо таъмини солимии мардум мебошад. барои мо ҳама шароитҳо ҳаст. мо талош дорем ки сатҳи хизматрасонии тиббиро беҳтар кунем. равнақ ёфтани омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистону мавриди истифода қарор гирифтани иншооти нави соҳаи тандурустӣ ҳамагонро аз хизматрасониҳои беҳтар дар ин самт баҳравар намуд. аллакай дар деҳоти ноҳия 20 иншооти соҳаи тандурустӣ мавриди истифода қарор гирифта корҳои лоиҳакашӣ дар 13 иншооти дигар идома дорад. боиси сарбаландии мо табибон аст ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беҳдошти саломатии мардумро дар мадди аввал гузошта тамоми кӯшишҳоу талошҳои худро нисбати пешрафти соҳаи тандурустӣ равона кардааст. кушодани иншоотҳо, беморхонаҳо, клиникаҳои давлатӣ, хусусӣ, донишгоҳҳо, коллеҷҳои тиббӣ барои пешрафти соҳаи тандурустӣ ва тайёр кардани мутахассисони соҳаи тиб мусоидат менамояд. ва соли 2014 бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии ноҳияи Данғара бо тамоми таҷҳизотҳои тиббии муосир таҷҳизонидашуда сохта ва истифода дода шуд, ки то ҳол ба мардуми Тоҷикистон хизматрасонӣ босифат карда истодааст. соҳаи фарҳанг низ дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Данғара рӯ ба рушд оварда аҳли фарҳанги ноҳия бо шароити кору фаъолият таъмин мебошанд. дар ноҳияи Данғара феълан 42 муассисаи фарҳангӣ фаъолияти назаррас доранд.
дар ноҳияи Данғара 42 муассисаи фарҳангӣ мебошад. дар назди бахши фарҳанг 12 таён клубҳо мебошанд, 28 таён китобхонаи оммавии бачагона мебошад, 2 адад мактаби бачагона мусиқӣ дорем. ислоҳоти куллии иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ барои рушди босуръат ва босуботи ноҳия дар солҳои соҳиби истиқлолӣ мусоидат кард. шумораи коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ дар ноҳияи Данғара 36 ададро ташкил медиҳад. ба санаи 1 майи соли равон корхонаҳои саноатӣ дар якҷоягӣ бо бахши хусусӣ ба маблағи 526 миллиону 157 ҳазор сомонӣ маҳсулоти саноатӣ истеҳсол намудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 44 миллиону 405 ҳазору 900 сомонӣ зиёд мебошад. дар ин давра дар доираи иҷрои барномаи мусоидат ба шуғли аҳолӣ ва ба касбомӯзӣ ҷалб намудани сокинон 329 нафар соҳиби ҷойи кор гардида дар соҳаи иқтисодиёти ноҳия фаъолият мекунанд. дар доираи ҳадафи 4-уми миллии санъатикунонии босуръати мамлакат дар ноҳияи Данғара ба ин соҳаи муҳим таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. ба сифати молҳои истеҳсолшуда мутахассисон назорати қатъӣ медиҳанд, зеро танҳо маҳсулоти босифат дар бозори истеъмолӣ рақобатпазир шуда метавонад. минтақаи озоди иқтисодии ноҳияи Данғара ки масоҳати муҳими 541 гектар заминро ташкил мекунад. дар он дар айни ҳол 20 субъект ба қайд гирифта шудааст ки 10 он фаъол мешавад. дар ҳамин се моҳаи соли 2020 2 субъект ба қайд гирифта шуд. дар айни ҳол аз 10 субъекте ки фаъол мешавад дар якаш мо додем ин ғайрусаноат мебошад ки ба истеҳсоли краскаҳои ҳар зиёда аз 10 намуд ва андоваҳо ташкил карда шудааст. корҳои сохтмонӣ соли 2017 ба корхонаи мо шурӯъ шуд. ба 2018 моҳи декабр сохтмон тамом карда шуд. 2019 моҳи январ мо ба истеҳсоли рангҳои синтетикӣ шурӯъ кардем. 13 намуд ранги сохтмонӣ истеҳсол менамоем. 30 нафар коргар дорем. Онаи 23 майи 2019 кор фаъолиятро сар кардем. теъдоди корхона то 80 нафара ҷойи кори дуюмӣ ҳастад. дар самти таъмини сокинон бо нерӯи барқ низ дастовардҳо назаррасанд. айни замон дар шабакаҳои барқи ноҳияи Данғара беш аз 20600 муштарӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар фасли гармо дар якшабонарӯз беш аз 500 000 киловатт-соат нерӯи барқ ва дар фасли сармо дар якшабонарӯз ҳудуди 1 миллион киловатт-соат нерӯи барқ истифода бурда мешавад. шумораи муштариён дар шабакаҳои барқии Данғара 20607 нафарро ташкил медиҳад. сокинони ноҳия 24 соат бо барқ таъмин мебошанд. истифодаи мақсадноку сарфакоронаи нерӯи барқ ба фаъолияти мӯътадили шабакаҳои барқӣ боис шуда заминаи асосӣ барои таъмини мардум бо нерӯи барқ ба таври доимӣ мегардад. мо ҳаракат мекунем ки ҳамроҳи коргаронамон дар шабакаҳои барқии Данғара дар пеш корҳои беҳбудиро дар ноҳияи Данғара гузаронем. ҳам ҷамъ оварем, ҳам ба муштариён барқро таъмин намоем. аз муштариён хоҳиш мекунем ки сарфакорона истифода баранд. умуман дар ҳудуди ноҳияи Данғара дар тамоми бахшҳо комёбиҳо назаррас буда, дар роҳи боло бурдани иқтисоди маҳал ва тадбирҳои беҳдошти сатҳи зиндагии мардум дар асоси сиёсати созандаву бо барори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои мушаххас амалӣ карда мешавад.